салом алейкум даҳама подписчикои канали Абдуллотеҷи. Хубе бародаронам, хостем ки дар масъалаи билетҳо бояд шуморо хабардор кунем. Мақсади мо чие ки шумо хабардор бошед ва расчотатонро бигиред, баъдан парвоз кунед. Дар масъалаи нархи навои билет шояд видеое боша ки дар дигар тема гап занем. Мақсад шумо нафаҳмед ва хостем ки дар ин видео пурра хабардортон кунем ҳам дар масъалаи Россия Тоҷикистон ва Тоҷикистон ба Россия. Бародаронам, аэропорти Внуково чӣ ки медонед, рейсои прямои самолёти ютер аст ки моҳи июнда як ҳафтада як бор Somon Air ҳар моҳа биромада буд. Мо даволи дар фурӯш набиромада рейсои прямоиш айдамадед ва самолёти ютер прямоиш давно биромада буда, камтара қиматтар сар дода буданд ки числои 3, 10, 17, 24 3 июнша гирифтагиянд ва 17 24 мондагиай ва баъдан 2 ҳафтаи моҳи июлша дар фурӯш монданд. 1-8 моҳи июлша мақсад заррани бихарен арзонтаре ки 17 800 18 ҳамин нархо гуфта истанд. Прямои Москва Душанбе аэропорти Внуково самолёти ютер. Ва дар масъалаи аэропорт Домодедово ва ки Домодедово Somon Air мепара Душанбе, ами ҳози худаш барои ҳамин рӯза пеш видео кардан занг задем, пурсидем 33,000 барои ҳамин рӯз ки навози биёеву дута ҷо мондагиай гуфтанд, биёеву бигириву ҳамин рӯз парвоз кунӣ. Мақсад одамое ки дастрошни биёянд ҳамин рӯз бигиранд, ҳамин нархҳоай. Ва пагаҳда уже 29 200 пагаҳда кадоме ки барои ин рӯз меяв барои пагаҳра мегира 29 200. Бисёриё ҳар рӯзаш ҳар нархай бародаронам то 17 мерава 23 600 24 400 25 26 ҳам мерава ва баъди 20 22 та сар мешава моҳи июнда. Баъди 20 22 та сар мешава, бо шояд қиматтарам бошад. Мақсад Somon Air метавонед ки зарране бигиред, заррани хубтара, функсияҳои хуб дорад ки аз радио ки дигар чистода монда метавонед. Ва як рейси дига монда будан числаи панҷумда мондагиянд. Числаи панҷумда ки бисёри бародарода гирифтем ва бисёриёш гирифтанд. Москва Самарқанд мепара, Самарқанд Душанбе пересадка қати панҷум числода 12500 то 13 тара одамо харидестиянд ҳамин нархҳоай. Мақсад мумкине ки тамом шавад барое ки ирам ҷо кам мондагиай гуфтанд. Ва масъалаи Ӯзбекистон ҳастанд шахсое ки 6.5 та мехаранд ва авиакасое ки мо мепурсем ва номроша дар комментариҳо мемонем 7 то 14 тара 7 та мехаранд 8 та. Мақсад ҳар аэропорт арзонтара вақте ки мақсад мара фаҳмонданд ин самолёта ва як класс дора. Мақсад класси H ки пуршид бо камтара қиматтар мешава. Мақсад аме ки дар фурӯш биромада шумо бигирен арзон мегиред, вақте ки уже ним зиёдаш ки пур шава бо қиматтар мешава. Рамо зарани гуфта гирифтанатон хубтарай. Баъд ами рейсои Ӯзбекистонда бисёр ҳолатуда апаздани мешава. Мақсад соати 2-4 бегаҳ монанд ё ки мақсад ки апаздани мешава, нашод иш ягон грамм ташвиш нашавед. Лекин парвоз мекунед. Даже ҳолатҳое буд ки аэропорт Шереметово пассажирма билетша гирифта будем, ҳавая рейсша Домодедово мондан. ин ҳолатҳо ҳам мешавад дар ҳамин масъалаи билетҳои Ӯзбекистон. Ва вақте ки шумо билет мехаред, кадом авиакасае ки мехаред, номеротона дар ҳамун вақти билетхарӣ мезананд. Вақте ки рейстон алиш шид, сообщениятон меояд ки ё апаздани шудагиа ё ки дигар аэропорт мондагиянд шад. Баъдан хай нашуд масъалаи Россия рафтан бисёриётон худтон медонед. Дигар шаҳрҳо Ӯзбекистон мепарад, прямои Душанбе нест. Агар Душанберао ки бошен пересадка қати ҳамун территориятон мехаре миёед Домодедово, баъдан Домодедово Somon Air қати мерем. Дар масъалаи обратка гап мезанем, яъне Тоҷикистон Россия. Ҳозирашда обратка Ӯзбекистон через Ӯзбекистон сар додагиянд ки авиакасо 56 то 62 ҳазора мегӯянд. Мақсад Душанбе Ӯзбекистон мепара, баъдан Ӯзбекистон Россия. Somon Air Душанбе
мақсад Душанбе Москва то қайём Тоҷикистон мефурӯшанд, вале ки то ҳозира авиакасое ки мо мепарсем ин тараф Somon Air обратка ягон кас нахаридааст. ва самолёти Ютера бисёр дар фурӯш мемонад ки ваям рейси прямое ва чанд рейсош омад, одамо гирифтан, одамо омадан ин тараф 65 то 73 тара меган, шояд Тоҷикистон арзонтар бошад, метавонед ки авиакасои Тоҷикистон беташвиш бихаред. баъд самолёти SM сар метаҳанд ки шаҳри Кулоб, мақсад самолёти SM ҳам иҷозат додагиянд ки Кулоб меояд, лекин дига шаҳрҳои Россия мепарад. мақсад Кулоб Волгоград мепарад ва Кулоб Омск, Кулоб Кемерово, ки нархҳои билетҳои самолёти SM 40 то 50 тара нархош ҳамиқа гуфт авиакасае ки мақсад мо мепарсем ва дар комментария мақсад дута номри авиакаса мемонам 0294 65 60. агар мақсад ҳастай ҳаминҷода билетҳоиш ки дар иш нестай, ҳастай билетҳоиш ки дар иш нестай, агар пурсидем нестай гуфтан дигаришда занг бизанед, метавонед ки паспортотонро ҳамроҳӣ кунед, билетотонро бигиред. ва дар масъалаи Тоҷикистон омадан мақсад пули кам нестай, метавонед ки занг занед хиҷа бирен пеш бибинед, баъд билета бигиред. Ютер ҳастай Душанбе Краснодар 6 числода. ва баъдан дар масъалаи ҳамин билетҳо вазорат дора ё ки не. самолёти Ютер билеташ вазорат надора ва самолёти SM вақте ки билета мехарен без вазорат бихарен, мақсад камтарак арзонтара. вақте ки вазоратша подключат кунед Тоҷикистон омадан, вақте ки вазоратша подключат кунед камтар қиматтар мешавад ва дар ҳолате ки мақсад шумо отказ кунед пултон вазорат карда мешавад. ва ба ҳар ҳол агар самолёт напара ё ки рейс атмен нашава, пулотон вазорат карда мешавад дар ҳамин самолётҳо. ҳамин бисёриё дар ҳамин масъала савол медодем ки мақсад билетҳоро Россия харида мешавад. бале мешавад, самолёти Ютера, самолёти SM, вале ки ё худаш самолёти Россиян иҷаам мефурӯшанд авиакассаош ва Somon Air метавонед ки Тоҷикистон бихаред. ва иншаллоҳ ҳамиқа хабари нав сари рости Жуковский 5 нафар занг зада буд ки ҷои билетҳошона харидиянд ки дар ба задани набаромада, вақти регистратсия гузаштанд ана билетҳошона нишон доданд, мақсад ба задани да набаромада меган. дар ҳамин масъалаш эҳтиёт бошед, мақсад билетҳоро мехаред, одамои надёжне бихаред ки баъдан дар регистратсия намонед. ҳастани бошед, паноҳи Аллоҳ, подписаться, лайк шумо, хабарҳои нав мо.